Ассалому алайкум, ака Искандар. Ина ниҳолое ки мо аз шумо оварда шинонда будем. Як рад мандарин, як рад апелсин. Ана ин ҳозир ин ради мандарин аст. ҳеҷ хел нашу намо дорад. Ниҳолҳои мо баргонашон нарехтааст. Ҳамаям ин як хел нашу намо дорад. Дар замини назди ҳавлигии мо баски ҳозир борон аст дар ҷои мо. камтар овоз мумкин нағз наёяд. ва ҳар ҳол ман ҳаракат дорам ки инора нағз сиёмка кунам ва шумо парк кунам. ин ради мандарин мебошад. марҳамат, як бинед чӣ хел аз мо. ана ҳозир инаш ради апелсин мебошад. манам ино апелсин ҳамаш сабз. чӣ хеле ки аз шумо овардам шинондам, ҳамаш ҳамун хел баргонаш нарехтааст. истодагӣ апелсин. он тарафаш да мо бо лимонхона дорем. лимонҳои 5 сола.